хушбахтӣ ин куллан розӣ будан аз зиндагии хеш аст. инсони хушбахт онеро мегӯянд, ки худовандро аз талаб кардан дида зиёдтар шукргузорӣ мекунад. шукргузор бошед ва хушбахт бошед. хушбахтӣ ин интихоб аст. интихоби оне ки мо чӣ гуна тамоми ҳодисаҳое ки дар давоми рӯз ба сарамон меоядро қабул мекунем ва аз кадом ҷиҳат ба ин ҳама ҳодисаҳо назар мекунем. як матал аст, мегӯянд ду нафар аз як тиреза нигоҳ доранд. якеаш дар берун фақат хубиҳоро мебинад, аммо дигаре дар берун фақат ҳодисаҳоеро, ки ӯро доим ғамгин мекунанд. зиндагӣ пур аз хушбахтӣ аст. муҳим он аст, ки шумо ба кадом чашм онро назар мекунед. хушбахтӣ ин ҳисси баланди дарк кардани неъматҳои зиёди худованд дода барои миссияи бузурги худро дар зиндагӣ амалӣ кардан ва ба халқ хизмат кардан аст. аз ҳама роҳи осон ва самараноки муваффақ шудан ин хушбахтиро ба даст овардан аст.